Съёмка. Ҳавои тоза, ҳавои форам, чӣ қадар дар назди соҳил будан ба одам илҳоми тоза мебахшад. Як бор дига оча. Ҳам гапҳо тани хел бугард. Писани мо. Боз бе, боз бе. Як, ду, съёмка. Ҳавои тоза, нафаси озод. Оча. Охи набуд намеша набоша вихи Ана пули михел, гард ана михел магани. бугард, ана михел Кругом бугард, ами хелм ки полкруг гуфтаисти. Полкруги мегӯ хизмат карга. Э оча, як бор бугӯ, баъд бугард мешава охи. Назар, Шаҳзод. Телефона дар о назана бо. Айсум бигири чӣ хел мебиёд? Барум биё, чӣ уҷа рафта ҷарблок, наҷа биё, барум биё. Ҷарблок. Ози агар набигире, они пишна нигоҳ сардо. Диди, не сафеди шами ҳаст. Они ки вай Дуруст мегӯ, дуруст мегӯ. Биё. Ҳам хебесто. Ҳо. Ҳозир баъд гарду галзан. Ҳо, биё. Сарояндаи ҷавон Умедбахш Фаррухи Неъмат, актёри Зинда бошед, бачаҳои азизи ман, устоди азизи мо. дӯстони азизи ман, бародарони гиромиқадри ман. Порчае аз филми Деҳотӣ аз канали Шамси Ҳабиб тамошо кунед, ҳаловат баред. Ин оператори нави мо Бадик Продакшна, ки вақти съёмкакунӣ ба ҷонма ба лаб мебиёрад, лекин тоқат мекунед. Худо нигаҳбонтон бошад. Зинда бошӣ. Дуруст, а? Ака, ягон бор Илтимос, ҳама чӣ ман телефонмо нафаҳм. Шокот қоғ мешавану қоғ намешава. Як, ду, съёмка. Як бор офтоб барои мо ҳам мебаромадааст. Дар назди соҳили даромадан чӣ қадар ба одам илҳоми тоза мебахшад, нафаси тоза мекашӣ. Як бор дига. Нафас тоза меташӣ. Нафас тоза мекашӣ. Ҳамҷа баъда пепунида шуда. Нафаси тоза мекашӣ. Очоз бес. Асосан ин нафасҳоро ба хотири деҳотӣ тоза тоза мекашӣ. Биё. Нафаси тоза мекашӣ. Асосан ин нафасҳоро барои деҳотӣ тоза тоза мекашам. Деҳотӣ, бо ту мубориза бурдан барои ман медонӣ. Худо чӣ мекардам? Қулф гуфта буда. Ой, деҳотӣ, бо ҳамин қулфчаки хурдак, дидӣ қулфчаро? Вақти туро, ҳаёти туро, зиндагии туро, ҳама чизи туро мебандам, фаҳмидӣ? Ҳама чизи ту дар анамин қулфча аст, деҳотӣ. Ту орзу накун, ки соҳиби зан мешавӣ, фарзанд мешавӣ, соҳиби кор мешавӣ. Агар холат зинда бошад, ту соҳиби ҳичи намешавӣ. Анамин қулфчаҳак, анамин қулфчаҳак, қулфча, қулфча тамоми беқулф маҳкам намешавад. Боз бес. Боз бес. Хеле бес. Ина бикаш харида. Як қилфи майдаак проблема дора. Ина михел. Ту медонӣ нихел хафаш. Ҳамина ман маҳкам кардам, бидон ки ту маҳкам шудӣ. Баъде ки маҳкам мекунӣ, боз баъд тарафи дайрогар напарто. Фаҳмидӣ, вақти партофтан отдельно кадра бигирӣ ки биёяд. Фаҳмидӣ ча? Ё партишам ки ҳичи намекунад, ҳаминҷо мегирем. Баъд мегардӣ. Не, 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 ҳамин хел мепартоам. Я санг партоя, баъд боро отдельно қилфа партофтанда бигирем. Баъде ки мепарти тарафи дайрон, мегардӣ, меги калиди ту дар дасти ман аст. Дига ҳо гуфтам ҳо мешӣ, не гуфтам не Баъди мешӣ. партофтан? Бо калида дар дастат мегирӣ, қулфа маҳкам мекунӣ. Ба ман Ҷамила такрор карда гуфта буд, ки чӣ кун? Қулфа маҳкам карда парто. Фаҳмидӣ ё чӣ? Вақти ту дар дасти ман аз интизор шав ту. Як, ду, манам хеле чизои додагӣ. Занаки ҷиртик. Як, ду, съёмка. Фаррухҷон, Фаррухҷон, ҷони хола, ҳаёти ту, ҳама чизи ту дар ҳамин даруни анами калитак аст. Анами калитака дидӣ? Не, бе, оча. Ба ман Ҷамила гуфта буд, қулф карда дар дайро парто. Мана ин гапро такрор кун. Сар ку мешавад. Аями ҷабра. Сар на пӯш ку, оча. Гуфта. Ба ман Ҷамила гуфта буд, ки қулфро маҳкам карда ба дарё парто. Агар ба дарё партоям, ту зинҳор кунандаи ин қулфро намеёбӣ, фаҳмидӣ? Мекобӣ, мекобӣ, аммо намеёбӣ, фаҳмидӣ? Деҳотӣ. Қулфча, қулфчаи сеҳрнок. Қулфча. Лаби дарё шамолак, майда майда, майда майда, дилам бар ӯ кашолак, майда майда, майда майда. Деҳотӣ, калити зиндагии ту дар дасти ман аст. Мебинем акнун кӣ ғолиб мебарояд. Ҷиртке. Соза. Нигоҳ кун, биё як кор кунем. Ҳозир